Ассалому алейкум, бародарони азиз, бародарони муҳоҷир ва хусусан ба модари шодравон Қобилҷон саломи худро мерасонам. Худованд сабри ҷамилтон та модарҷон. Моро рости гап чанд кас нависанд як сухан накади. Ман рости гап нахостам ки сухани беҳуда, ягон сухани бемаъне. Як 8 мисра суруд барои шодравон Қобилҷон тайёр кардам. ҳозир ба овоз зинда мехонам. иншоалло ки ҳаматон гӯш мекунем. худованд додараки моро ҷаннатулфирдавс насиб гардонам. дар мурдаи ту пиру ҷавон гирьён шуд, ин абри сиёҳ дар саракат борон шуд. эй ҳамватанон, мо ҳамватан гум кардем, Қобилҷони бегуноҳи мо хуншор шуд. ин қисмати тақдират, вой ҷонаки ширинат, Қобилҷони ҳасрати касе нашидаст гирад. дар рӯи ҷаҳон марги ту шуд овоза, ҳар шахси мусалмона дилаш месӯзад. бо сӯзу фироғ вой бачам гуфтани модар, Қобилҷон сафар кардаи ту назди падар. Қобилҷон сафар кардаи ту назди падар. бори дигар саломат бошен. худованд додараки моро рӯша шод бигардонад. модари азиз, боз ҳам ба шумо сабр мехонем. алло нигаҳбони шумо мардум.